шириние ки имрӯз омода кардем красни бархат мебошад. Акнун тухмро бо шакар хуб мезанем то сафед шуданаш. Сметана, кефир, руған, красителро якҷоя карда ба тухми сафед шуда меандозему якҷоя мекунем. Баъд ордро разрихлитил, какаоро якҷоя карда аз сита гузаронида масаи тайёршударо бошад дар формочка мерезему дар тавдон дар ҳарорати 160 градус муддати 40 дақиқа мепазем. Баъди он кремро тайёр мекунем. Сливочни масларо бо миксер хуб мезанем. Сахарна пудра, творожни сирро якҷоя карда бо миксер хуб мезанем. Акнун бисквити хунукшударо ба ду қисм ҷудо карда қисми аввалашро қандоб мемонему, баъд крем шакида аз болаш қисми дуюмро мегузорем, рӯй пӯш мекунем бо крему, бо бисквити майдашуда ороиш медиҳем.